ҳаёт дар бута барои бисёре аз ҳайвонот душвор ва кӯтоҳ аст. оё шумо боре дидаед ки гиенаҳои қаҳваранг ба зиёфати гепард бархӯрда бошанд? дар хусуси тортанаки тарантул кушта ва хӯрдани моҳри заҳрнок чӣ фикр доред? Агар шумо хоҳед ки баъзе аз задухурдҳои бераҳмонаро дар байни ҳайвонот бубинед, пас якчанд лаҳзаҳои муборизаи хунини ҳайвоноти ваҳширо ба шумо мо пешкаш мекунем. дар канали мо обуна шуда зангlaро пахш намоед ва мо навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. гепард бар зидди антилопаи гунӯҳ. ду гепарди ваҳшии нарина антилопаро ҳангоми муҳоҷираташон шикор мекунанд. яке аз гепардҳо яке аз садҳо антилопаҳои роҳгузарро мекушанд ва сипас дӯсташ вомехӯраду бо хӯрданаш ҳамроҳ мешавад. якҷоя онҳо аз ғизо лаззат мебаранд. гепардҳо танҳо шикор карданро афзалтар медонанд, на бо дигар ҳайвонот. аммо дар ин видео ду гепарди нарина якҷоя кор мекунанд то сайди аз худашон калонтарро шикор кунанд. бозгашти мавсимӣ ҳаёт ба ин минтақаи сӯхта як галаи антилопаҳоро ҷалб мекунад, ки мехоҳанд аз гиёҳҳои ширину болаззату шаънборе ки пас аз боришоти мавсимӣ ба вуҷуд меояд лаззат баранд. аммо барои баъзеи онҳо ин ид шояд охирин ҷашнашон бошад. гепард дар таъқиби антилопа шуда яке аз онҳоро метавонад афтонад. дар охир антилопаҳои гунӯҳ ба ҳар тараф пароканда мешаванд ва гусолаи хурдакакро бар дандонҳои паланг мепартоянду мегурезанд. гепардҳо гусоларо шикор мекунанд ва мекушанд. дар ҳоле ки як гепард гусоларо аз гардан нигоҳ медошт, антилопаи гунӯҳ эҳтимол модар ба ин гепард ҳамла мекунад ва ба он осеб мерасонад. гепард тифли мурдаро дар даҳон бархоста ба назди дарахт меравад то дар соя нишинад. гепарди дигар ки айбдор карда шуда буд ба дӯсти худ барои хӯрокхӯрӣ ҳамроҳ мешавад, аммо ӯ пас аз зудухурд ки дар он иштирок дошт дар беҳтарин шакл ба назар намерасад. картакалос ва мор. ин картакалоси калон ба ин мори заҳрноктарин ки дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад, бар зиндагии ин намуди картакалосҳо хатари калон доранд. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, ин картакалоси беақл ба ӯ ҳамла мекунад. аз тарафи дигар волидайни ин картакалос мутмаинанд ки мор ба ӯ таҳдиде нахоҳад дошт, зеро он хеле калон аст ва волидайн бо сабаби дар эволюсия муқовимат ба заҳри морро инкишоф доданд. яъне ба забони оддӣ гӯем, иммунитети бақуввате ки заҳри морро истодагарӣ мекунадро дар худ таъсис доданд. ва инак аз ин фаҳмида мешавад ки мори муглаи хатарноктарин худ дар хатар аст ва падар модар аз задан ин морро қувваи худро дариғ надоштанд. ин як хӯроки қаноатбахш барои ин даррандаи энергетикии беинсоф аст ки дар навбати худ ҳадафи навбатиро пайгирӣ кунад. на ҳама вақт шумо ин манзараро мебинед ки ду хазанда бо якдигар биҷанганд. ин вохӯрӣ дар наздикии боғи кунин дар нимбавия сурат гирифтааст ки дар он ҷо картакалоси калон як питони бузурги африқоиро мағлуб мекунад. ин волидайн дукони харгӯшро мекӯбад ва вақте ки як харгӯш ҷавоб медиҳад, мепурсад ки дар он ҷо кист, волидон ба харгӯш мегӯянд ки ин як гурги калони хашмгин аст. як харгӯш метавонад аз лонаи худ гурезад, аммо картакалос тавонист ки харгӯши дигарро бидорад. паланг бар зидди хуги ваҳшӣ. ин паланг тасмим гирифт ки хуги ваҳширо дар оберун аз гармии сӯзон камин кунад. ман шӯхӣ мекунам. ман фикр мекунам ки хуг обозӣ мекард ва паланг аз ин фурсат истифода бурда ба сӯи ӯ рафт ва ба ӯ ҳамла кард. ин паланг хуги ваҳширо аз гардан гирифта оҳиста оҳиста дандонҳояшро бар тани ӯ меандохт. паланг хуги ваҳширо газида ҳангоми пора кардани гӯшташ, ин паланг ин хуги ваҳширо бо чанголи классикӣ аз гарданаш нигоҳ медорад ва нафасгираш карданӣ мешавад. хуг бо тамоми қувваташ мехоҳад ки аз чанги паланг раҳо шавад, аммо ин ба паланг ягон халал намерасонад то ки корашро ба тамом бирасонад. паланг ва гиена. дар мамнунгоҳи акажима гиенаҳои қаҳваранг аз ҳама намудҳои дигар зиёдтар мебошанд. коршиносон ба ин назаранд ки зичии баланди палангҳо дар мамнунгоҳ ба гиенаҳои қаҳваранг тавассути афзоишашон имкон барои пошхӯрӣ намедиҳад ва илова бар ин таъмини бехатарӣ аз озори одамон фоида меоранд. хулоса палангҳо барои гиенаҳо фоидаҳои калон доранд. гиенаҳо аксар вақт туъмаи палангонро дузида мехӯранд. ин амалест ки бо номи клетопаразитизм маълум аст ки дар он як гиена ҷасади дигар ҳайвонҳоро дузида истеъмол мекунад. модарони паланг пас аз 3 моҳи ҳомиладорӣ ба ҳисоби миёна 2 бача таваллуд мекунанд. бачаҳои паланг 3 моҳи аввали умри худро дар чоҳҳо мегузаронанд. онҳо дар байни ғӯзаҳои кӯҳна дар растаниҳои зич қарор дорад. минтақаи сангин барои модари паланг як макони беҳтаре хоҳад буд. паланге ки дар ин ҷо бачаҳояшро бардошта мебурд, барои гиенаҳо як муваффақияти калон ба ҳисоб меравад.
гиенаи қаҳваранг тавонист ки лонаҳои бачаҳоро муайян кунад ва ба умеди хӯроки оддӣ ба лона наздик шуд. Вақте ки паланг бо хашм ба сӯи ӯ ҳамла кард, то бачаҳояшро муҳофизат кунад, пашми чаппашудаи гиенаҳои қаҳваранг ӯро калонтар вонамуд мекард ва гурехтанро аз чанги паланг мушкил мекард. Азбас ки паланг аз гиена қавитар буд, ба ӯ ғолиб омад. Акнун бачаҳои ӯ ҳадди ақал як рӯзи дигар бехатар хоҳанд монд. модари палангон ва ду бачааш якҷоя ба гиенаҳои пашмин мечаспанд, то барои худ ва хоҳарони худ ғизо тайёр кунанд. ба вуҷуди ин гиенаҳои дигар аз берун наздик мешаванд ва ҷасади ҷанговарони ҷангии мурдаи худро аз палангон мебароранд. маълум аст ки палангҳои нарина аз тарси сайди қаҳваранги худ ва аз мӯи баландашон ки онҳоро аз воқеияташон калонтар нишон медиҳад, онҳоро раҳо мекунанд, яъне палангҳо аз онҳо метарсанд. барои ҳамин то охир барои онҳо муқоимат намекунанд. ин гиенаи қаҳваранг вақте ки ба паланг ҳамла мекунад, мушкили калонеро ба сари худ меоварад. вақте ки ин гиена тасмим гирифт ки берун шавад, мубориза кӯтоҳ мешавад. паланг дар болои ин санги азим истироҳат мекунад. гиенаи рахдор мекушад то ӯро тарсонад, аммо ин дер нахоҳад буд, чунки паланг фикр мекунад ки ин ҷои хубе нест барои хоб рафтан. бинобар ин ӯ тасмим мегирад ки ҷои худро иваз кунад. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо навори имрӯза ба охир расид. то барномаҳои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.